бинандагони хабартиҷӣ, ширкати Тисел бо Алиф интиқоли онлайни пулро аз тариқи сомонаи расмии Тисел бо 0% комиссия пешниҳод мекунад. Ба истифода аз ин хизматрасонӣ аз ҳама кортҳои Бонки Русия, Виза, Мастеркард, Мир ба Тоҷикистон ба корти миллии ҳамаи бонкҳо ва ё ҳамаёни мобилии Алиф Моби интиқоли маблағ имконпазир аст. пули ирсолшуда дар муддати чанд сония ва бе ягон комиссия бо қурби интиқоли Бонки Миллии Тоҷикистон ба ҳисоби корт гузаронида мешавад. ҳадди ниҳои интиқолӣ яккаратаи маблағ 27 000 рублро ташкил медиҳад. миқдори интиқол дар як рӯз маҳдуд намешавад. бартарияти аслии ин хизматрасонӣ комилан ба сурати онлайн фаъолият кардани он аст. сервис шабонарӯз кор мекунад. барои интиқоли пул лозим нест ки ба шӯъбаҳои бонк муроҷиат намуда то пардохту ҳисоби он интизор шавед. фақат кофист ки ба сомонаи расмии Тисел ворид шавед ва чанд клик кунед, дар чанд лаҳза маблағи ирсолнамудаи шумо ба наздикону пайвандонатон мерасад. дӯстони азиз, хеле хуб шудааст ки то ҳол мо ҳама мефиристодам бо тариқи дигар картҳо, онҳо 30% комиссия мегирифт, 30 рубл мегирифт. ҳоло ин без комиссия аст. шумо метавонед ҳатман скачат кунед инро аз Play Market и сар кунед фиристоданро. ҳам ки медонад намедонед, сира нависед, мо ёрдам мекунем ба шумо ки ҳамин картаро ёбед ва скачат кунед.